Алейкум салом. Ҳозир як одамо зиёд шаванд, баъд барномаи навбатиро сар мекунем. Барномаи навбатиро аз бонуи тоҷик сар мекунем. Ва алайкум салом, Фарид Раҳмон, Аниса, ном Шоҳрух. Бародаро, ман ҳозир ҳама шабоя бурдга мефаҳмонам. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Шумо хубе, Назин? Ҳама наст? Шумо наст? Шукри Худо, хубе. Шумо Назин, чӣ ҳол доред дар карантино? Хона да ба ҷо шудагӣ. Инак да берун ҷои тоқагида бо комментария кушум, ба фикрам созтар мешавад. Боз як дақиқа ки ман фаромӯш кардам, ки телефону переадресация монам. Ана. Дидеси мана? Не, даги. Может, ай сар добавить кунам? Биё, ай саро. Окей. Бародаро, зи Сабринаи Назрин медроя. Очень важное барои мо, барои ки шумо да важнитаре, бародаро. Як дақиқа сабр. Мана. Соз шуд. Салом, як бор дига. Дақиқот сурат аст. Барои чи шумо дар Нафаҳмидам, барои чи суратҳои худам мемонам? Не, мақсад ки дар хона овозои шумо камтар канда канда омадесем, нафаҳмидестам. Ҳозир соз шуд? Ана, соз шудааст. Як бор дига гӯем, бахшиш. Мегӯм, дар қафотон як ҳастад почти. Барои чи именно ҳамин дар қафотон? А, наметонам охи, ира рости туҳфам кардагиян. Аму шонаи ҳусне ки мисол аму оров торо додагиама, ҳамно сурат ман хеле баровардагиям. Хеле картинкаи вай да аҷоиб, аҷоиб сохтагия. Ғайриоддия. Фаҳмо. Вазъият ман мехостем ки ҳамин чизо чихе шумо ҳамин нашиштесен ё ки Вай, ози як чиз савол тиям шумо да. Комментариро шумо куштагия, на? Фаҳмо. Ҳамна ҳайрон мондам, ки чиба комментария нест. Карантино, рости, як хай медонем, ки мо да карантин эълон кардагӣ неста. Барои бехатарии худмон, мисоли гап, худ ва аҳли хонавода, албатта, ки мешинем. Хумо барои хумо карантин эълон кардагем, безарурият ба берун намебароем. Ягон кормо нағалта, мағоза да, аптека, баъд меброем. Хеле ягон кор надошта боша, намеброем. Мисол, хай, организми, мисол, ҷавону ёш ин касала, хай, ба хубӣ мегузаронад, ки бояд ки мо фикри падару модару хонаводаро кунем. Ба хотири оно шуда мо бояд ба кӯча беҳуда набароем безарурият. Значит, организми ро тез, правильно? Оҳо, организми яку ёш бо ай организми одами калонсол фарқ мекунад. Мо чӣ мехоҳем? Дар ҳамиша 638 кас дуромагай, ҳамин шаш касаш мо дуромада, бисёр кас шава. Мо гап, ҳамин одамо дар советем барои ҳамин защита ҳамин вабо. Акуна маслиҳати ман ҳаминае, ки мақсад, иншалло, ки рӯзҳои хубу беҳтарин бо хурсандиҳо ай пеша. Ҳолиам бад нест, ростӣ, дар мо касалу қавазбин омадагӣ нестай, ростӣ, нисбати дигар давлатҳои, мисол, хориҷа. Хеле мо сабук зарур, ҳам дер омад модаву, шукронаш, ки қадар чӣ нест, бад нестай. Хай, мешнавем, баъзе нафарҳо аями ковид 19, мисол, гузашта шудану, лекин кам, нисбати дигар давлатҳо камтара. Ҳам баъд мегӯянд, ки ҳамин вирусҳо ҳавои гармда ососа нест мешаванд. Хайна, мебинем, ки тобистонам наздик омадагиай, аллакай мо дар тобистон шудагиай, ҳаво гарм, ва умед дорам, ай Худо талаб мекунам, ки рӯзҳои наздик ҳамин вабо ай мо гум мешава ба пуррагӣ. Лекин ба пуррагӣ агар гумам шава, ба ҳар ҳол мо бояд ки худамона эҳтиёт кунем. Хайку як вирусе ҳаст, ки хубу ганда мумкин ки таъсираш то як сола дар тамоми давлатҳо бошад. Ами якта одамо метавонанд, ки касал шаванд. Ба ҳамон хотир, агар ки на роҳҳои чиам ҳуй кунанд, границаораву аэропортора, мисол, фурудгоҳҳоро ҳуй кунанд, набояд мо мисол ягон ҷо сафар кунем, ба фикри ман. Хоҳем, нахоҳем, ки медона, хоб, давлату даволям. Ҳамин сол мақсад, ки фақат ҳамин ай ватан берун шудан дар кор нест, фақат табиати зебои Тоҷикистон тамошо кардану ҳаловат бурдан, тамом. Исол шумо аз Тоҷикистон берун набуромад? Не, не, набуромадам. Оли баъзе вилоятҳо мондагия, баъзе ноҳиё мондагия, нарафта надидагим. Имсол насиб, Худо хоҳад, мерам, мебинам, назар мекунам. Помир рафтагӣ нестам, ғарм рафтагӣ нестам. Мисол, хай, хориҷа ки наравем, ҳам тарафу мерем тамошо. Хай, хориҷа ки омадем, ҳама вақт ман обязательно ман интизор. Лекин ман Тоҷикистон, рости гап, ман то Кулоб рафтам, мақсад, тарафи Кулоб, Хатлон замин, Муминобод, нуҷо ду якума чиш. Хай, худам ҷаҳонгашта буда, хеле ҷо рафтагӣ буда. Бовар ки, дар Европа бисёр ҷо кардем, не ки дар Европа одамои Европа Помира бинанд дар Тоҷикистон. Ҳисоби кӯҳову чиёш, мисол, бисёре, ба ҳамон хотир. Ва ман мехостам Медонам, ки бойгарии Тоҷикистон дар Помире, бароям мехоҳам тарафо тамошо кунану дидан кунам. Бафаонон мақсади ҳамаи барномаи мо кардан ва ба шумо суҳбат шидан ҳамин аст, ки ҳозир карантин аст. Дар ҳақиқат, як вақте аст, ки одам анаи вақта бояд ба сабру тоқат. Бисёри одаморо медонам, дошта бошанд, дар штан просто чанд қар бихӯрад, агар интернет. Хоб, мо хостем, ки ҳам як барнома ва дар барномамо савол кунем. Хоб, ҳар як одаме, ки дар як саволи мо ҷавоб медиҳад, мо мехоҳем дар шоти ҳамун одам мегузаронем, ки ва ё Хоб, мо мехостем, ки ҳозир шумо ягон савол ва якмоҳа не, мо 2 моҳаям одам интернетча гирон мекардем. Саволи шумо, а так мо обычно барои саволи шумо мо 2 моҳа гирон. Меҳмони барноматон, чеҳраи барноматона зан манора интихоб карда, ба ҳамун хотир хостем, ки бо иловагӣ тӯҳфа кунед, на? Бале. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, фаҳмида будам, ки чеҳраҳои пешинаи ҳамин ваи шумо, барномаи шумо кӣ буданд? Мардҳо буданд, а? Бале, буданд. Бардин Сабур ва ки номша фаромӯш монда. Беҳтарин. Хуб, ай читон фаҳмидам, ки мақсади вай шумо гузарондан ҳамин эфира ҳамроҳи чеҳраҳои шинохта, ҳамроҳи санъаткоро, яъне ки ҳамин подписчикора шод кардан, аз номи мо ба оно интернет тӯҳфа кардан. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, ман мехоҳам, ки савол диҳам ба подписчиконам, подписчикони шумо низ. Рости, ман чанд сол пеш дар Москва, дар як шаҳраш, дар як озмун, озмуни зебоӣ иштирок кардам. Рости, он давраҳо вай набуд, Инстаграму Фейсбук, дигар шабакаҳои иҷтимоӣ он қадар фаъол набудам. Ба ҳамон хотир бисёре аз подписчикони ман, ҳаводорони ман намедонанд, ки ман ҳамин хеле конкурса, озмунда иштирок кардагӣ ҳастам. Барои мехостам, ки як савол тиям ба подписчиконам, ки хуб мегуфтанд, ки ман кадом сол дар ҳамон Москва, кӯмак мекунам, шаҳри Чита, дар озмуни Подсказка ҳисоб мешавад. Подсказка шуд, бале, бале. Ҳамин солаша гӯянд, тамом. Кадом сол ман дар шаҳри Читаи Москва дар озмуни «Маликаи баҳор» иштирок кардагиам ва аз номи, яъне, Тоҷикистон баромад кардам, Тоҷикистонро муаррифӣ. Хуб мешавад. Мухлис, ҳаводори ҳақиқӣ бояд ки донад. Ҳамин савола ман пешниҳод мекунам ба подписчикони худам. Хуб, саволи шумо ҳамин хеле, агар ман правильно фаҳмида бошам, соли чанд назри Тоҷикистон муаррифӣ карда дар озмуни зебоӣ, яъне ки унвони чӣ гирифтагиам? Маликаи ҷаззобият, маликаи баҳор. Хуб, подсказка: шаҳри Чита ва соли. Шаҳри Чита, солаша гап зананд, тамом. Ва мукофот, албатта, аз ҷониби мо тӯҳфа, яъне тӯҳфа ин интернет аст, а? Бале, 2 моҳа. Як моҳа не, 2 моҳа интернет тӯҳфа мекунед, а? Саволи шумо 2 моҳа аст. Бале, подписчикони азиз, чеҳраҳои қаблишон, пешинашон, ростӣ, як моҳа тӯҳфа мекарданд интернет ба он нафаре, ки ғолиб мебаромад. Ана аз номи ман 2 моҳа ба шумо интернет тӯҳфа мегардад. Ба ҳамин хотир нафаре, ки агар донад, ки ман кадом сол дар Чита дар озмун иштирок кардам ва унвони маликаи ҷаззобиятро гирифтам, яъне мисс очарования шудагиам, гап занен, хуб, соҳиби 2 моҳа интернет мегардед. Анаку ози шумо чӣ кор мекунед? Ман мехостум якун шумо дар бугум раҳмати калон, барое ки шумо дар ҳақиқат чӣ хеле боше набоше, хеле простой одам бори мақсад суҳбат мекунен. Ҳар як вақте ки ман менависам, шумо хеле ҷавоб ёфта, вақт ёфта ҷавоб метиҳем. Барои бисёр одам дагем ҷавоб наметиҳанд. Ман мехостум, ки миннатдор шавам ва дигар одамоам хеле ёд гиранд. Ман дар ҳамин чиз шуд, ки простой будан. Рости, овозатон паст, наздик гӯш кардаистам. Ози яда мехостум бугум, ки ман шумо Мумкина як бори дига мана қабул кунем, ки овозатон ман намешнавам. Наомадеста ҳозир? Не, ман овозаи шумо намешнавам. Интернетои мо ҳам хеле проблем не, чикор кунем? Не, овозаи шумо 100% омадааст. Бале, як бор дига қабул кунем, ман гапҳои шумо шунавам. Хуб, гап аст. Сабринаи Назри як дақиқа ец. Манам ман боз ворид шудам ба эфири шумо. Мо саволи шуморо хуб фаҳмидем ва ман мехостум як чи бигӯм. Шумо мо ҷавоб додем бо дарҷи саволи як ҷаҳон ташаккур. Гап не, саломат бошем. Простой будани. Раҳмат, раҳмат. Ростӣ ман аз ҷониб чӣ мегӯям, со стороны бисёре фикр мекунанд, ки ман чӣ қадар духтари ҷиддиам, ҷангарам, лекин то қати ман суҳбат накунанд, вақте суҳбат мекунам, баъд мегӯям, ки ту дигар хел одам будаи дар ҳаёт. Барои то ман ай пеш набинанд, то қатӣ нашинанд, бояд одам хулосашона набуроранд. Не, дар ҳақиқат ман чистам, дилам гуфтаистам, ки дар ҳақиқат шумо одами простой, простой, ки спокойно гап мезанед, любой бефаҳмидагӣ каш мекунед. Ман ҳамида миннатдор як ҷавон. Гап не, саломат бошед. Хай, интизори ҷавоби дуруст мешавем, а? Ман дигарро ҳар кадом нафаре ки ҷавоб дод, ман ҳамун одам тӯҳфа Гап нест. Ман мебурам, оне ки ман эфири шумо тамошо кардан мегирам ва мебинам, ки кӣ ҷавоби дуруст медиҳад. Як ҷаҳон ташаккур. Саломат бошем, барори кор. Худоҳофиз. Худоҳофиз. Нигаҳбон бошед. Хоб. Ташаккур за шумо ҳамчунин. Дӯстони азиз, ҳаматон фаҳмиден саволи Сабринаи Назрӣ ва ҳозир ман якта якта шуморо добавить мекунам. Фақат як рақам қатъ метавонед шумо гап занед. Мисол, чорта калима, мақсад чорта рақам, соли чанд тамом. Ҳар як одаме ки ҳаминра ҷавоб метиҳад, якум одаме ки ҷавоб метиҳад ҳаминра правильно, ва мо дар шоти ҳамон одам 50 сомоне, 100 сомон мегузаронем, ки 2 моҳа интернет гузаронам. Ҳаматон дар бурдбориҳо ҳозир ман сар мекунам добавить кардан совместно. Салому алейкум. Сози ака, хуби овозо мерава? Овозо 100% интернет да гап нест. Ҳаму гузарондагӣ хта ака. Серьёзно? О, ака. Да бозӣ мо иштирок карда будӣ? Ҳаму якум бозӣ Фаридуни Хуршед савол додагӣ буд ку ака. Чанд сум бурд кардӣ? 120 сум. 100. А, мо барои Фаридуни Хуршед гуфтем 100 сум метиҳем, Фаридуни Хуршед гап хуш кард. Ака, вай чӣ тонестай 50 сума ки буд ку, як савол метиҳем. Мо 50 сума саволам метиҳем, валекин ҳозир мо саволи истодагии мо ки Сабрина Назрӣ дод, ба фикрам хуб гӯш кардем ва 50 100 сомон метиҳем, ба хотире ки Сабрина Назрӣ ҳамин савола пешниҳод кард баҳри тамошобинон. Не, намедонам, мақсад намедонам, не ки як калима бояд бигӯм, мақсад як савол бояд бигӯм. 2014 ба хиёл макада, ба фикрим. Ино туғрияем? Не, туғри нотуғри буданаш мақсад исбот мешавад. 2014. Хоб, соли 2014. Ҳамин фикри шумо? Хоб, бале. Рости гап нафаҳмидам ака, бахшиш, такрор кунед. Мегӯм ки ман аждад надоштам, ҳар тез ответ меёванд одамо. Мақсад тура добавить кардам, як одам ту ҷавоб додӣ. И дар соли 2014 буд дар шаҳри Чита. Ай, ростӣ? Башкан таваккал ба Худо таваллуд шудагӣ ки ҳама ҷо. Ба Худо ака гуфтум вақти мардума нагирим ҷа 500 та одам ба филма тамошо дорам ҷа. Ай беҳтарин ай беҳтарин ай ана скрин ҷавоб правильный соли 2014 буд. Назри унвони ҳамаи чиста буд. Маликаи Баҳор. Маликаи Баҳорӣ. Фаҳмидум, саволи ба апарам фаҳмидум 100%. Воҳид 007. Боз мо ба телефон дарим дромаягим ки Инстаграм кира скрин кунем дар ҷо нишона метавад. Ва як бор дига баъд худатам бинавис ки ака ма мақсад ҷавоб додагиам бо ёфтанат осонтар шава хоб. Баъд чанд сум ака мепартоем дар шо телефон? Хеле ки мо обещать кардем 100 сомон мегзаронем то. Гап нест ака менависим охар. Шид як ҷаҳон ташаккур барои иштирокат боқӣ паноҳ ба Худо Воҳид. Гап нест ака раҳмат. Гап нест паноҳ ба Худо. Биброму? Бале мебром. Худоҳофиз. Иқа тези баъд ҷавоб дод не ки дар ҳақиқат зури баъд ҳамин бачаам ина дуромада буд мега ки ӯ дар Фаридун Хуршед ҳамаям пеши худаш ба фикрам ҷавоб дода правильно ҷавоб дод ҳозирам правильно ҷавоб дод дар ҳақиқат соли 2014 буд ва ман дидам бисёр одамо дар комментарий ҳамин ответа нависанд ки соли 2014 буд. Вақте ки шумо ответа медонен нанависен барое ки худтон дар шанс намемонад. Ҳамин одамоеро ки мо добавить мекунем ку монен ҳаваё ҷавоб тиҳанд намедонанд ма дальше принимать кардан мекунем. Мақсад шансе ки шумо да бридан бисёре вақте ки дар комментарий подсказкара намегӯем. Ва ҷавобиш правильно буд соли 2014 ина Сабринаи Назрӣ ҳатто даже хучам нависа ки и мақсад беҳтарин. Значит соли 2014 буд ки ҳами апашка гуфтеса ки беҳтарин. Ана хай ма дальше давом мекунам. Ана бозии мо давом дора ва бозии мо чӣ хел ки ман гуфта будам савол ҷавоб мекунем. Ҳар як саволи мо 50 сомон арзиш дора ва саволе ки Сабринаи Назрӣ метиҳад 100 сомон ва бозии 50 сомонаи мо сар шид. 100 сомона ошид шава. Ва як чизам мехостум бифаҳмонам бародаро и бозида ягон каса мо ягон фиреб ягон чи накардастем. Просто вақти карантина мо мехоҳем ки камтаракам бошад аз тарафи худмон кӯмаки худмонро дар шумо бирасонем. Бо дальше мерем. Бозӣ мебинем ку кия бо дальше. Бачаҳо агар савол да бидонен дӯстон савола бидонен ответ натиҳен дар комментар. Лучше ждать кунен хубтара. Салом алейкум. Алло. Интернет шумо қасс. О Соня бромад ай бозӣ ба хотире ки интернет сус буд худаш автоматически бромад. Ва овози мегзарем дар дига одам. Салом алейкум. Салом алейкум бародар. Сози ака хубӣ? Соз хуб, саломатӣ хубай. Интернет чӣ хелай? Саломат. Овоз рафтест? Интернет нест, интернет зури бад. Саломат бошед. Проблема надора. Ва мо рости гап саволҳоро ҳам хел подряд тайёр кардагем ки савол одамо дар савол тиҳем. Ва Дар чӣ интерес дорӣ худат? Ку ҳамун савол мумкин дар мо бошад дар интереси худат. Ба фикрам футбол бошава беҳтар. Хуб, тогда футбол махтон да савол метиҳам. Ана кадом бозингар дар историяи Лига Чемпион бисёр гол задагиай? Не кем бародар, я бифаҳмонам. Аҳа. Бифаҳмонам. Хушрӯ бо диққат бош, як бор ҷавоб те. Мисол ду бор не, и футболиста, у футболиста номаша бигирӣ. Як бор ҷавоб метӣ, хушрӯ бо диққат фикр кун, баъд шумо 2 минут вақт дорен. Ана ҳамин саволи мада ҷавоб тем. Кадом бозингар дар Лигаи Чемпион, дар историяи ҳамин Лига Чемпион бисёр гол задагиаст? Агар битавонед чандта гол задагиа мисол да? Нафаҳмидам. Умуман вай бозингар бозии карьераша бас кардагӣ? Бозингар ё бас кардагӣ ё бозӣ мекунад? Алло. Алло. Овозотон гум шудааст. Часпидааст интернет. И бародара интернетш сесе ё телефонш кайсан. Саволи мара фаҳмидем, хоб? Аҳа. Кадом бозингар дар история Лига Чемпионов бисёр гол задагия? Мақсад ман мегум то на мақсад кадом бозингара, ине ки чандта гол задагия хитом ген мешава? Ман шумо да подсказка метиҳам. Алло, бародар, часпидест? Интернета часпидестай? Ма чи? Алло. Интернетон часпидестай, ман ягон кас дигар добавить кунам, вақт мекаша, хе вақт зиёд чидестай. Алло. Бародар, ҷавоб. Алло. Як бор дигар такрор кунед, ака. Кадом майли, хай ман шумода мегӯм. Кияй дар историяи Лига Чемпион бисёр гол зад? Бозингара ман шумо мегӯм, не ки хай буд хотя бы чандта гол задагиай. Аҳа. Хоб, мешава? Мешава. Криштиану Роналдо ва чанд гол задагиай хотя бы ҳамеша шумо бигӯед. Интернет шумо часпидест, бародар, вақт бисёр мегира, я он нафар дигар добавить мекунем ки вақтам камай худаш. Мо ягон нафар дигар добавить мекунем, бародар. Барои интернет вообще часпидагия. Дальше мерем. Алло. Салом алейкум. Салом алейкум. Хубед, саломатӣ хубай? Мешакр, шумо содат не хубе? Ташаккур, Аллоҳ 100% хуб. Интернет хела намешаспа. Интернет соза бародар, бовар кам каси медра интернеташон соза. Акиҷа Москва, акаҷа Турсон неста ку. Бояд Москва удилят кунад ку вообще. Дафтара. Хуб, бародар, тогда зур ку. Ана дар чӣ интерес дорӣ савол да? Барои мо савол таркам. Мумкин ягон савол боша. Худ чӣ саволе мегӯя, ака, хай ёфтем, ҷавобшам мегӯем, неёфтем, я ягон ҷои хафагиш нест, ки бозӣ аҷа. Хеле беҳтарин. Дар кадом ҳолат асп болои асп мепарад? Асп дар кадом ҳолат ай болои мошин мепара, бигем? Асп ай болои асп мепарад дар кадом ҳолат? Асп дар болои асп мепара, бигем, париданаш. Мепара, ай болои асп мепара. Аз вақте ки асп да ами давида шудааст, фаҳмиди, ака, вай ай болои асп хе дар ҳолати асп сахт медавре, дами дави асп. Нигоҳ ки, бар ман як чиза мефаҳмам. Саволе ки мо дадодам, савол мантиқия, мақсад вопрос с подвохом, агар Не, ман дар болои асп, дар бораи асп худам чақаям. Ҳами асп дар ҳолати дами дар бораи дами аҷош на намепара ягон ҳолат. Дар вақти дар дави асп ба хез мегирад, да бо любой чи чизе омад. Саволи маро бардар хуш фикр кун. Мақсад, дар кадом ҳолат аз болои асп мепара? Мисол, ҳозир шумо дар асп шиштагиен, хуб, шумо газ наметавонед ку амро аз болои ягон асп бипарен. Логично, и савол мантиқия, камтар вопрос подвохом хит кардӣ, ба фикрам. Ҳами ёлоша, ба фикрам, ака. Як дақиқа дига вақт дорӣ, бугӯ. Агар надорӣ, ман мегӯм, та барои ки вақт ман ханда дар саволи додагим. Не, асп дар кадом ҳолат болои асп мепара? Дар ҳолати чиш? Намепара, ай болои асп мепара. Ай болош мепара? Ягон асп ай болои ягон чи намепара. Ай боло чӣ мепара, болои асп? Мепара. Амма гуфтӣ, ки асп ай болои асп мепара. Бале. Дар кадом ҳолат асп ай болои асп мепара? Ҳами, масалан, асп ман надидам, нестай, тари неста, ки ай болои асп пара. Хеле ҳолата неста, ки саволат. Агар ҷавоб шавад, ман бугум, шумо шумо бой метед. Як кор мекунем, ки бо бубурем иҷа. Дар нигоҳ ки. Ягон вариант дора? Одам зиёдай, одам зиёда, бояд мо добавить кардан гирем, барои одамо бридан гирам, барои ки Инстаграм ҳамин хел функсия, ки як худаш автоматически эфир мембра. Интерес, мо бояд ҳаракат кунем, успеть кунем. Мақсад подсказка. Ягон вариант неста, ягон? Вариант неста, не, хай, майли, агар не, худ и савола уже даже фаҳмидагӣ нести, барои ответо дигас рафтестай. Дар кадом ҳолат асп ай болои асп мепарад ва ҳамура мо худмон мепаром? Не, фаҳмидам. Вақте ки да чи ҳами да асп аспам паронда, вақте чӣ меояд ку сариш чӣ мекунам, ҳам аса ва нар асп қати ба мепаронанд ку. Чӣ мешава? Чӣ? Саволи русӣ чӣ мешава? Ман русиро, агар хасос, намефаҳмам. Кто ходят сидя? Тоҷикӣ қати феручаки, ман русия намедонам. Тоҷикӣ қати бемаъне мешава савола. Хай, ман наёфтам, охи, нака саволта бо отвеча бити. Чанд намуд гуфтам, охи, не, хел неста. Отвеча битум, бой мети. Хуб, ман шумо мефаҳмам, дар кадом ҳолат асп болои асп. Ман шумо гуфтам, хати и худаш уже подсказка, ки саволи мантиқия, даже бар забон руси. Ҳами кайф омад, дар болои асп мепарад, тамом, ака. Ай болои мепарад. Бародар, мо кто худ, ман вообще даже дим савола додам, агар бародар фикрш мекардӣ ку камтарак, саволи якума ҷавоб методӣ. Асп дар ай болои асп мепарад дар ҳолате ки мо шиштагием, шахмат боз кардастем. Асп дар ӯ ҳолат метавона ай болои паридан. Бародар, ман саволи мантиқӣ. Ҳамин савол ман дар бораи шахмат омад, дигам хелай шахмат. Азадора ку. Ай болаш мепара. Ма дим бор даже гуфтум, дим бор даже гуфтум, ту худат судья агар фикр мекардӣ, судья одамои шиштагӣ дар шахмат худ мекунанд. Агар камтар фикр мекардӣ, мефаҳмидӣ, не ки ба хай. Дар охири бозӣ бо призо ҳастай, доди, не ки дар ҳақиқат, бародар, ҷавоба надонистӣ, не ки приз ҳасте дар охири бозӣ, интизоршам мо мегем чия. Гап нест. Боқӣ паноҳ ба худо, хита эҳтиёт ки бачаҳоро салом расон. Гап нест. Гап нест. Красавчика. Биё, ягон касгара добавить кем, ки вақт ганда рафтеста. Як аз ависа яка ҷома напӯшиди, қатъи сала ябора хунукӣ дамурда. Не, брат, дар ҳақиқат хонаи ма хунукаи рӯза, намедонам чи ба, ёки хидм камтар динашав дери баъд гаштем да берун. Салому алайкум, бародар. Меша, бародар, яхе телефон табиқаб ки часпидеса, баъд дар саволтии начаспа, барои вақти бисёр ҳами интернетҳо телефон гирифтеста. Хоб, ман шумо дар як савол дорам, дар савол ҷавоб метиҳем ва маблағ бурд мекунем. Кадом давлат ай ҳама дар население калон дорад? Бале, илтимос, не ки хеле иша уша иша наген, просто як калима хаси. Недонистам, ако. Недонистам, недонистам. Хай, бародар, ман дигар нафарро принимать саволам метим ша, агар ки хитон буген. Майли, майли. Дигар савола, ами савола дигар одам дометим. Чӣ гуфтем? Мешавӣ, хе, бародар? Майли, майли. О, мешава. Мо ягон кас дигар принимать кун, отвеча ва савола ҳавай одам датем. Гап нест, худа эҳтиёт ку, бародар. Худоҳофиз. Майли, ако. Эхло, бачо, бубурем. Ай. Миҷгона 01. Интернет шумо суст чи? Ман миҷгона 01 добавить кардам, интернет суста, добавить нашидеса. Ягон каска принимать мекунем, ки вақт. Алло, лаба. Чӣ кардаган? Не, хела меша, 100%. Хоб, Абдуллоева, чита намед, қабул намекунам, добавить кардестам. Барои чӣ? Алло, салому алейкум. Ассалом. Сӯзем, тенҷи, апашка? Соз, раҳмат, ака, шумо созен? Ташаккур, якҷон, ташаккур. Бозии моро ба фикр маъноша фаҳмидем? Ҳо, тамошо кардестем, ака. Беҳтарин, беҳтарин. Саволе ки охироне ки мо додем ба як бародар, вай надонист. Ҳамира шумо метавонед ҷавоб дода ё ки саволи дигар тим? Ҳо, метавонем, ака, Китай. Беҳтарин. Ай ҳама давлате ки бисёр население дора и Китай мебошад. Туғри, 100% гап читон ответон туғриай. Ва не ки беҳад зур шуд бозӣ, хитон вақт кам кашид ва мо успел мекунем дига дурорем. Ман як минут инстаграми шуморо чӣ кунам, скрин кунам, барои ки ман хат шумо дар тамос бурам баъди бозӣ. Як дақиқа. Окей. Боқӣ панотон ба Худо афашка, ман шумо дам. Раҳмати калон, ака. Худоҳофиз. Ин хеле бозӣ зура. Медро сразу ҷавоб метавам, мебура дига одама принимать мекунӣ. Реально дар ҳақиқат зура, бисёр одаморо вақт мешава принимать карданда. Некем бародаро, бозии мо 41 шид, ана 10 минути дигар давом мекунем. Илтимос, биёд дар 10 минут як бало мекунем, атака мекунем ва барое ки худаш автоматически мебурад. Не ки ба ҳар ҳол шуморо тӯҳфа интизорай. Шумо касе ки успел накарда бозӣ иштирок кунад ва ё метавонад соҳиби тӯҳфа шавад. Не ки илтимос, саволҳоро ҷавоб диҳед. Тез тез кунем ки ана успел. Салом алейкум. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Бародар, шартҳои бозиро ҳамаша медонӣ, а? О, яде бор тамошо кардем. Шид, агар ма ҳозир худа як савол метиҳам. Ана савола ҷавоб метиҳӣ. Ай кадом, ай илмия чи, ай футбола, трепа чи? Биё як чиз. Ҳайвонот дар чӣ хеле, бародар? Меша соза, биё газен. Кадом ҳайвоно бисёртар зиёда айво ҳаст? Айвое ки мақсад ҳамихе хом мераванд, не кадоми ӯо зиёда чиқтаки хом мераванд? Асп, асп ҳами ростхоб. Бисёр бародар, хотя бы якта дигаша бугӯ. Асп, асп, штира. Штир чиқтаки намерава ку, братан. Штир мақсад фақат хоб рафта меғалта, гарданша хеле том мета. Якта дигаша барои бисёр, хотя бы якта дига бугӯ, якта дига. Асп правильно, туғри, асп чиқтаки. Не, ами рост дига дар радио гӯш карда будам, ами аспа гуфтагӣ буданда. Бале, дики асп чиқтаки хоб мерава, яке аспое ки дабзкашӣ ку мекушад. Мефаҳмам. Хай димша надонистам, хай пушкаи ман бои додари, хай бояд он каси дига добавить кунем. Бародар, саросима якта дига. Дики асп бой дики бо кадом ҳайвони дики чиқтаки хоб мерава? Ман шумо да шанси зурай, бародар. Дики. Дики. Якта, якта, дики. Надонӣ ба асп чӣ монанд бошад? Ба асп? Хеле калам омада шавӣ, гуфта наметавонам рост шав. Хеле Хай бародар, 44 45 шава, як дигар добавить мекунам. Не, ту маълум. Ягон чи нито нест. Ҷавоб додаса, хотя бы якта дига. Барои ман гуфтум кадом ҳайвоно, гуфтум бисёри ҳайвоно ҳаст, хотя бы дуча бугӯ. Бисёри ҳайвоно дар ҳақиқат зиёдаи ҳайвоно, бисёри ҳайвоно ҳастанд ки чиқтаки хоб мераванд. Ман ина бо худа гуфтаастам дики асп бо якта дигараш дики Хар? Туғри. Харое ки зебра меган ку, хат хат. Эй, фаҳму, фаҳму. Фаҳмидӣ? О. Бародар, ман худам ҳаракат кардам, рости гап ки худа ҷавоб савол дар ҷавоб бидӣ. Як дақиқа беса, ман инстаграм худа скрин кунам ва баъд ай бозӣ ман шумо дар ҷавоб метиҳам. Худам дига бо Шед гап, ман чанд бор худтон ака чӣ кардем? Сторис кардем. Ай сторис карда бошӣ, иншолло результатҳои ушам навбатат биёям, меброя. Ба фикрам ки саволам қиндам набуд, ҷавобшам худмам додум та. О, туғри. Майли ака, дар паноҳи Худо, хайр барем каси дигар добавить кунем вақтона ки. Бародар, салом расон. Хайр биё. Бачаҳо, 5 минути дига мондагия, биё успеть кунем 5 минута. Мақсад бисёр одам, ягон чанд нафар дига добавить кунем, чанд каси успеть кунем, ана зур мешавад. Салом алейкум, тенҷа, хубе? Саломатиятон хуба? Мешава, раҳмат, тинҷа хитон сӯза. Тенҷ, 100% ака. Бора хитон хай шинос ҳастем барнома. Хоб, қуллаи баландтарин дар Тоҷикистон? Як бор дигар. Қуллаи баландтарин. Дар Тоҷикистон? Бале. Помир. Не, қуллаи баландтарин ба ака, қуллаи баландтарин Тоҷикистон номаш чи? Бача, мақсад просто ном вақт наравад, одамро бародар. Намедонам, майли. Хуб, агар не, ака, ҷавоб шумо шумо қуллаи баландтарин дар Тоҷикистон мебошад. На вақт. Салом расон, бародаруда. Худоҳофиз. Ту вақт камай, добавить кунем. Рости гап, ман онлайн дар дидестам, бисёр шиносом якум омадагиан. Даже ман намехоҳам принимать кунам, барое ки баъд гапу чап бисёр мешавад, ки шиносоро добавить кардӣ. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум салом. Меша, сӯзин ака, назин шумо? Шукри Аллоҳ. Чӣ ҳол дорӣ? Барномаи моро фикрам фаҳмидагӣ, мануша? О, фаҳмидам. Хуб, агар не, ман худтон да як савол метавам. Ана. Те савол, ака. Гап нест. Не, ам як метавонем бас бозиро тезтар кунем. Кули сарреза медонӣ, ака? Ё, ана интернет часпид. Алло. Савол тате, ака. Бародар, кули сарреза медонӣ? О. Мегум, кули сарреза медонӣ? Дарозиш чанд километр аст? Рост дигар намедонам дарозиш чанд километр. Красавчик. Алло. Ҳама хезур да, бозиро бисёр вақт намекашам, бародар. Хай, ман атве чашмодам мегум, ям каси гап принимать мекунам, ки вақт чон шавад. Чӣ гуфтӣ? Майли, ака. Хуб, дар Майли, ака. 70 километр. Панод бахта, салом расон. Майли, хай. Гап нест. 48 бародаро, 2 минути дигар биёя бало кунем ду каса. Як кас добавить кардам, добавить нашид, брома чикор кард? Ки аста? Акай Шодмон добавить дида мекунам. Салому алейкум. Алло. Лабай, ака. Салому алейкум, апаҷон, сӯзен, теҷе? Ва алейкум салом, ака. Соза шумо? Раҳмат, шукри Худо. Бозии моро ба фикрам шинос ягем ба бозии мо. 100% фаҳмидем. Савол. Инстаграм бисёр истифода мебарем, чӣ? Мефаҳмед Инстаграм? Не, қасарфам намерам. Мо тогда дигар савол. Баҳри калонтарин. Не, аки хеле табиатаноша савол нате, мебахшен да. Хай, ага не савол. Ина саволи хеле табиӣ натен да, ман намедонам. Хоб. Донишманд нестам. Хуб, тогда чиро тайёр кардан мумкин ва хӯрдан мумкин нест? Тайёрш карда мешавад, хӯрдаш намешавад. Чия? Фаҳмидам. Чира? Я саволи мантиқӣ ай, я саволи мантиқӣ ай. Ва ман шумода подсказка метиҳам. Саволи прикольный, да? Подсказка метиҳам шумода, саросима нашида ҷавоб диҳен. Чира тайёр карда мешавад, валекин хӯрда намешавад? Ай ҳамун чиз мо бисёр шата мехӯрем. Дина ма да ям синф даже ихе ухе. Чира мо тайёр Хӯрокворӣ ай? Ма шумо даже случайно агар мефде. Шанс нест. Да, шанс дига намешавад. Чира тайёр мекунем ва хӯрдаш намешавад? Хӯрдаш намешавад. Тайёрш карда мешавад. Ва шумо як минути дига вақт дорем, 52 мешавад, кад мекунем вақт. Намедонам, акаҷон. Ҷавоб шад тим шумода? Мо ма даже гуфтам, ки ма да дина ям сим телефон кард, дар бораи ҳамин чиз гап зад. Мо дарса тайёр мекунем, не хӯрда наметонем. Ма гуфтам, мо шад мерем мактаб да воқеъ панотон ба худо. Хоб, бародаро, вақт кам мондагиай, Инстаграм мебурояд ҳози автоматически ва ман мехоҳам ҳози як нафарро добавить кунам, ки бозии мо фақат дар ду канал мегзара ва ин хати бозии мо тамом нест. Ҳар як бор дар барномаҳои мо як ситораҳои шинохтаи Тоҷикистон қати мо ҳамроҳ мешавад ва ман ҳоз мехоҳам як бародар добавить кунам, ки бо идоф дар канали ӯ мегзаронем. Як бор давай мегзара, як бор дама ва беғарз ай и саволҷавоб, ай ҳамаи чи мо то 20 нафар шуморо выбирать карда 20 сомонӣ, 10 сомонии дига мегзаронем 20 нафарда. Ман ҳоз явай бародарро добавить мекунам. Хоб, ана ӯ бародар шумода мефаҳмонад, бо хубтар мешавад. Мақсади ин бозии мо, бародаро, ягон каса мақсад ягон чи бераҳа, ягон чи кардан дар кор нест. Просто як бозии шавқовар шава, ки якҷо. Салому алайкум, Абубакр. Салому алайкум. Тенҷи, саломатӣ созай? Худо ба шукр, чо кардӣ? Ҳеҷ, диди бозира гузашт? Бомба, Абубакр, молодец, зури бад гузашт, тамошо. Беҳтарин. Як бор дига ман мехостум раҳмат калом бигӯм Сабинаи Наздида, ки ҳамихе дастгирӣ кард, ҳамихе бо идеёи хича гуфт. Ба худо, да таво духтари просто якума просто офигеть мекунад. Инам гап задан бардӣ нест. Валиҷони азиз, дигаро, баъд барномаи ояндаи мо дар Рафаэл мешавад, бародаро, ва барномаи ояндаи мо мегзарад дар Абубакр амкар нуқта д. Барномаи навбатии мо мегзарад ва чӣ бифаҳмонам шумода, то бозии мо сар шидана, бозии мо обычно як рӯз пас мегзарад. Ана ба хотире ки Инстаграмаро заблокировать карданд, 2 рӯз, 3 рӯз пауза шида буд ва то бозӣ сар шидана шумо метавонед дар канали амкар нуқта д дироен ва ин нафар шумода 20 нафартон дар 10 сомонӣ мегзара. Результатҳои сунгузарониро метавонед дар ини ма сториси ма тамошо кунед ва тамошо кунед ва худаш ҳози мефаҳмонад ҳамаша барои вақти кам. Бародаро, одамое ки ма выбор мекунам 20 нафара, ма гуфтам, ки ҳозитон 10 сум мегзаронам, мақсад ки пага мегзара ва 10 сум. Ҳама вақт одамое ки мо выбор мекунем 50 сум ё 100 сум, ҳоз намегзара, ҳар рӯз як рӯз баъд мегзара, як рӯз баъд мегзара. Ҳаракат кунем, ки смсо нанависем, ки бародар, ку суми ма, ждать, ки як рӯзам мегзара сумтон. О, бародаро, мо дар Олмонем, мисол, мо ҷа дар банкомат хеле чизои тари шартҳо мода нестае, ки бироем бигзаронем. Ана мо номерои шуморо чизо Тоҷикистонро мекунем, аз Тоҷикистон шумо да мегзаронанд. Боқӣ ҳаматон панои худо, ждать кунем. Ма аниқ тезсар мегумтон, кадом рӯз соати чанд бозӣ сар мешавад. Ба ҳама касаоз бидроен дар сайти ҳамин бародар амкд подписаться кунен, интизор шен, ки нов кай мемонад, кай сар мешавад. Саволои мо хеле даже ку логичный ай. Бисёр одамо менависанд, ки бародар, саволотон осонай, надонанд. Не, бародаро, мо специально саволои осон метиҳем, саволои қин ки одамо надонанд, мисл да чиай ҳамин барномаро гузаронидан. Барои ҳамин хабаро ана. Паҳнотон ба худо, Шуруҷон, худо нигаҳбонат. Ҳама да як бурга салом алейкум. Ҳама каса ба худо. Яке шав май рӯз мебиём пешат, не ки боқӣ панотон ба худо. Ана ҳама касози амкар деда дуроед ва ягон саволо боша, марамат кунед, нависем дар директ. Агар ки нашоти мошин боша, амкар деда нависем. Ба қариби проектҳои мо меброяд. Мо чӣ хе мегирем, чӣ хе мо мерем ҳамон мошина выбирать карда, чӣ хе нарх карда, чӣ хе мақсад мақсад ҳамаша мегзаронем, ай ташкила видео карда ба дили пур. Мо мехоҳем ҳамин корора барои ва ба нархи арзон, ки ҳамаш дар цели мақсад гап нест. Боқипанотон ба худо, худтон эҳтиёт дар вақти ҳами вабо коронавирус. Обод бошед. Ҳози ҳама каса бирем дар инстаграми амкд, шуморо интизора, и бародар. Панотон ба худо, як бурга, Шоруҷон, муборак шав, бозии азур гузарондед. Беҳтарин бародаро, хоҳаро, ҳама каса панотон ба худо. Одамое ки мо связь кунам, обод бошед.